Ассалому алайкум, бародарҷоно, салом ҳама подписчикои Автолайфта. Марамат ки навори имрӯза инами Кемри 6 сар мекунем. 2019 сола, СК, Америка. Объёми моторуш 2,5 май, хуб, бензин, гибрид нест, яъне. Биё, як салон ша нишон битем. Лекин нархшам гарени нархи даст расай, бародарҷоно. 210 000 ане, 210 000 сомон. Биё, як салон ша нишон бите, бесключевой. Ина салонаш. Биё, айса. Биё, шу салон ша нишон бите. 157 000 пробег дошта. Хоб, кожа ба ин сканинг лифт, бо монитору радноӣ, ҳама наврота дора. Шу ҳама шабги. Микрофон бафем ки ҷунби. Инам хе ба қапш, биё, инам инам хе ба қапш, фаҳмидӣ? Инам хе ба қап, тамом. Қап. Ядасид айнаи та бия, ай та ина чиликити най хе бия. Ба қаба ҳазу анам хе ба қап, тамом. Биё. Биё, ҷагай хафо ҳам нишон шуте. Мақсад ки овоз дав баъд прияни хушрӯя ина мошинча. Бе камбудия, бародарҷоно, номраи акара мемонам, занг мезанен. Касоида ки Кемри 6 дар кора, инам барои шумоай. Хоб, 944 55 55 59. Илексам ай шумоай, ака. 2011 сол, Америка будааст, объёми мотор 3,5, 2D. Так, биё иҷа, чор баллони нав, свеча бин, чихе хушрӯай. Ина, салонуш молочный. Салоншам нақшу нишон бите. Пробегиш, эваиш, винкодаш, салонш ина мебели хушрӯ. Хоб, старт стоп. Ҳама навош қоидави кор мекунад. Сидельнико лифт. Биё. Биё, агар қафошам буги. Ҳо, гизаев спортчик аган мошинчара. Чанд сумака нархи? 165. 165 ҳазор сомонӣ. Харидори конкрет набоша, бародарҷон, муомила дора, ягон камбудӣ надора хе мошин. Ҳуҷҷат, ҳуҷҷат ҳама чиз дорад. Ҳуҷҷат, утилизация, тонировка, ҳама чиз дошта. Биё иҷа. Дар ин нархҳо дига ира чанд гуфтем ақша? 165. 165 ҳазор. И ҳама шумоай? Велфар солш чанд? 2,5 ай? 24. Дв чор чанд суми, яка? 135 ҳазор. Дар рӯи пеш бесключевой. Дарош маҳкама чи? О. Ена. Биё, як салон нишон таиса. Хоб, ина кожа байни аликантара будааст. Мошинча бинед, хеле салоншам хушрӯй бада. Як салони пешам бигӣ. Солош чанд ба? 14, солош 2014, объёми мотор 2,4, 135 ҳазор сомони ай. Харидори конкрет набоша, иншолло ки муомилаи нағз мешаванд. Як тайга ина аксиёчаи дига. Ин солош чанд? 2007. 7? 2007 Люксел ай, бародарҷоно. Хоб, ҳуҷҷат, утилизация, ҳама чиз дора? Салона, тонировка, ҳама чиз дора. Чор баллони нав, бесключевой дар рӯи пеш. Салон шаҳр нишон мете, сери салон, монитор Android, хоб, старт стоп, ҳама навод қоидави кор мекунад. Кондиционериш яхча. Биё, агар пешам бигираш. Ин агар пешам бинем. Камтар нами лабаҳои пеш каф дора. Чанд сум нархи, ака? 105 000. 105 ҳазор. Харидори конкрет набоша, иншолло ки муомилаи нағз дора. Хоб, номери ака 944 55 55 59. Ин ҳами чор мошина, ин ҳами якай кадомиш ки маъқул мешавад, ай номи Автолайф гап занед, иншолло ки барои шуморо муомилаи нағз мекунанд. Хай, дидем ухто мошинчора. Бо дальше давом метиҳем, бародарҷону, максимал лайко қай дастгирӣ мекунем. Саломат бошед. Салом алейкум, бародарҷону, салом ҳама подписчикои Автолайфта. Инҷара дидестен, иҷа магазини Автолайф ай. Зиёдаи 200 намуди ассортимент чехоло ҳастай. Барои тамоми маркаи мошинои шуморо мо дорем. Доставка ба тамоми шаҳри ноҳияи Тоҷикистон. Бепулай. Як бор шумо чиқолакҳоро бинед, мисол аликантаро, кожо дорем, мисол чанд вариантҳои най навш, пашми гӯспанди тоза ҳай. Э бача, ба автолай фабио. Марамат, бародарҷоно, Опело Зефира 2001 сола, объём моторош 1.8, бензини холи, ҳуҷҷат, утилизация, ҳамаи чиз доранд. Ӯзи ҳама ҷо шахшу ба навор мегирем, тамошо кунед. Чорта баллони нав, свечам свети хушрӯай. Ина салонош, ина мультирул. Хуб, салон бинед, чӣ хел тозаак, салафан задаги, механик, хуб, кондитсионердор. Ина мультирулша бинед, чордараш электропакета. Хуб, ина ду тайга ҷои хафоз камеку ҳамаш ҳаста. Ина тарафам еш, бародарҷон. Хуб, чанд сум гуфти Зефирара? 72 000. Бо муомилаи нағз дора, иншолло. Ҳастаем ҷа номро? 0000 3 1 30. Марамат кин, як тайга Астраҷӣ. Хуб, 2001, объёми моторуш 1.6, инжекторай, бародарҷоно. Свечам свети зура, бензини холӣ. Ина селекшн дискоша бинед. Ягай тарафам тамошош кунед. Хуб, ручной буда оинош. Хуб, кондитсионердор, люкам ҳаст. Барошами чӣ хушрӯ мешава, маҳкам мешава. Бачаи микрофони ман. Агар қафоша минем, бародарҷон. Агар тарафам. Хуб, 72 000 сомонӣ нархш, бародарҷоно. Чанд табдами? 72 000. Хуб, муомилаи нағз дора, номероя кара мемонам, метавонед занг бизанед. Меем бо мошинчаро ай пеш мебинед. Хуб, 0000 3 1 30 номерои соҳиби мошин. Инаҷа як тайга Астраҷи Караванаш, цвети сиё, 2004 сол, моторшам ДВД будааст. Хуб, коробкаш автомат будааст, бародарҷоно. Дута дари пеш электро, коробкаш автомат, гарини хушрӯй бояд дая. Ягай тарафи би. Иш чанд сум, ака? 85 000, бо муомилаи нағзам дорад. 00 3 1 чанд? 0000 3 1 30 номерои соҳиби мошин. Астраҷи Караван, Астраҷи Хачибек. Хуб, Опелои Зафира, кадомиш маъқул мешавад, занг бизанед, иншолло ки муомилаи нағз мекунам барои шуморо. Марамат, ин як тайга Аванте, бародарҷону, солаш 2014, вагон мошинча, объёми мотор 1.6, корейский вариант, нархаш 100 000 сомонӣ ай. Боз ҳам аҷо шабо як шу банавор мегирем, тамошо кунед. Дискои простой, калпак қатӣ будааст. Хуб, наружный мошинча ягон кор надорам. Салон шак мегирем, салон шам як бинена. Салон сиё, сидени кожаный салон будааст. Хуб, старт-стоп, никелниҳои ветерок. Наге қафоам бобинеш, бародарҷоно. Задний камера, парктроникҳои пеш, қафо ҳамаш қоидавия. Касои да маъқул мешаванд, номроя кара мемонам, занг бизанед, маълумоти бештарро мегирем. Чорта баллон пачка. Агари тарафам бинеш бо. Так, номерош 202 58 17 77, 175 09 23 93. Hyundai Santa Fe, бародарҷоно, ишам вагони, 2015 сол, объём 2, мошин состояниш аҷоиб буд, тамошо кунед, бензини холӣ. Ди дизелая, ди дизел чорта баллоншам навай, нигаҳ кунед. Ина ҳолати салонаш. Коробка автомат, старт-стоп дора, мультируль, даро электрон, кожашам бекам будияй. Ина ҳолати салонша бинехтон. Ду ҷои нишаст, қафодан дора. Нархши 195 ҳазор сомон. Ина нигаҳ кун. Агар қафо мегирам, тамошо кунем, бародарҷоно. Бисёри бародаро хоҳиш кардӣ будем, ин барои шумо. Боз номерои акара ман мемонам, занг бизанед, қайдтон муомилаи хубам мекунам. Номерои ака 927 77 95 60. Ина мошина.